салом бинандагони хабартиҷӣ. Вазири тозатаини муҳоҷирати Тоҷикистон Гулрӯз Ҷабборзода аз сафири Корея дар Тоҷикистон талаб кардааст, ки роҳандозии тарҳи фиристодани қувваи корӣ аз Тоҷикистон ба Корея тезонанд. Вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон Ҷабборзода Гулрӯ кордори сафорати Корея дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби Ли Вучиёро ба ҳузур пазируфтааст. бино ба гузориши хадамоти матбуоти Вазорати меҳнат, зимни мулоқот Ҷабборзода қайд намудааст, ки ҳамкориҳои судманд дар самти муҳоҷиратии меҳнати миёни Тоҷикистон ва Корея маҳз аз сафари Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба он кишвар аз моҳи апрели соли 2015 сарчашма мегирад. тибқи иттилои ин ниҳод, дар рафти вохӯрии тарафҳо ба дурномаҳои ҳамкориҳои мустақобилан судманд, аз ҷумла интиқоли нерӯи корӣ, таваҷҷӯҳ намуда масъалаи ба имзорасонии лоиҳаи созишнома байни ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати Корея оид ба интиқоли қувваи корӣ, ки айни ҳол дар баррасии ҷониби Корея қарор дорад, мавриди ҳокима қарор доранд. Ҷабборзода таъин кард, ки то муайян шудани мавқеи Корея ҷиҳати ба имзорасонии ин тарҳ, баррасӣ ба мавриди амал қарор гирифтани лоиҳаи барнома байни Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва музофоти дахлдори Ҷумҳурии Корея дар бораи фаъолияти меҳнатии мавсимӣ шаҳрвандони Тоҷикистон ба Корея тезонида шавад. инчунин зимни вохӯрии маслиҳати тавқият, бахшидани фаъолияти 62 муассисаи таҳсилотӣ, ибтидои касбии системаи вазорат мавриди муҳокима қарор гирифта, ҷаноби Ли Вучиё таъкид намудааст, ки дархостҳои қаблан пешниҳод гардидаи роҳбарияти вазорат ҷиҳати муҷаҳҳаз гардонидани муассисаҳои таҳсилотӣ ибтидои касбӣ бо теҷҳизоти техникии муосир аз ҷониби ҳукумати Ҷумҳурии Корея пазируфта шуда, бо ин мақсад 200 адад компютер ҳамчун кӯмаки техникӣ расонида шудааст. манбаъ афзуд, ки вазир миннатдории худро барои кӯмаки техникӣ баён намуда, барои тақвияти ҳамкорӣ бо Ҷумҳурии Корея дар масъалаҳои муҳоҷират, касбомӯзӣ, табодули таҷриба ва дигар самтҳои ба манфиатҳои тарафҳо изҳори назар намудааст. бинандагони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? хеле хуб шудааст, ки мо бо муҳоҷирони мо ба Корея ҳамкорӣ мекунем ва кӯшиш мекунем, ки ватанро обод кунем ва чанд муҳоҷироне, ки аллакай рафтанд ба Корея, кор карда истоданд. ва шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? ҳатман нависед.